Салом алейкум, тамошобинони муҳтарам. Ина мо дар яке аз қуллаҳои баландтарини ноҳияи Хуросон қарор дорем. Ай муборак бошад ин фасли баҳор. Уна лимузинои мо дар поён мондагӣ. Ина насиб бошад серияи дуюмаи. Якум гӯшбирон буд, инаи хомшурбо насиб бошад. Тайёр мешавад. Блогер мешавад чӣ, братан? Мо як гурӯҳ коллективи ҳамсинфон дар природаи Ғозималик Хуросон қарор дорем. Ина Ҳошимов Сироҷиддин мегӯяд, инаи шашликпази моҳир. Напротив вай шиштагӣ Орзу ай ноҳияи Хуросон. Инаи шеф повари мо, шеф повари мо Абдуллоев Раҳмоналӣ. Ина шогирдаш Барод Маҳмад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Мардуми ғариб, салом. Биёед мана Тоҷикистони биҳиштосоро нигоҳ кунед. Қуллаҳои осмонбӯсро нигоҳ кунед. Нигоҳ манзарара. Ой мардуми ғариб, барори кор дар шумо ватана фаромӯш накунед. Ватана, ватана ёру дӯстору миллати. Кор кун, ҷамъ кун, биё арқа карда ҳиҷра кард. Мана биҳишта, биҳишт. Мана шербачаҳоро. На вай Россия омадиян. Мана биё иҷа, биё мана ине нишон те. Дега бардор. Дега, дега. Ҷӯшидани дега би? Дега бардор. Ҷӯшидестай дег, не? Инаи хомшурбои тоҷикӣ мегӯянд ира. Дарама. Ой, саршавиша охир. Мардуми ғариб, биё мана ватани, ватани маҳбуби азиз. Биё ватани ҳои босафо дорад. Як кӯбу дафту мана биё мана. Биҳишта, би биҳишта. Исматуллоҳ. Манаму қулла қуллаи мая чанорту мегам, мая чанорту. Мана ин қуллара қуллаи туғдона меган, туғдона. Мана таҳ шуро боло бо ушташ рафтагия номошам намедонум, рости гап. Биёед Тоҷикистони азиз. Биҳишт, биҳишта бине бача, биҳишта би. Хая додешон охир ку. Вай Худованд барори кор тиятон. Аллоҳ Аллоҳу акбар.